Ана тамошобинони гиромӣ ина нигоҳ кунед. Мошин фурӯшӣ буда 1002 Вектра. Солш чанд бародарҷон? 2001. Ана нархиш чӣ? 50,000. 50,000 ё 70,000. Авача на хабар дошти. Тамранг ҳами доллар дай вақто. Даро фурс. Гамнез не ки мошин ку, мошин 50 та меарза. 100% бародарҷон. 45,000 бутеш брава. Нигоҳ кунед, авача 100%. Нигоҳ мошин. Ман нагам бизнесменои мошин нишон медагу блогерҳо. Ман хеле нишон битум. Ҳай ман рӯзнома экскаватор. Ана инам бегаи. Тамошобинони гиромӣ. Ина кас мехоҳад права экскаваторчики марҳамат. Номерои телефони ман 8921 908 0748. WhatsApp скор мекунам. Просто менависи права экскаваторчики лозим. Ман тра соҳиби права экскаваторчики мекунам. Бо стажировка ёрдам метам, бо ҷои кор. Инам хеле бародарҷон. Ина ҳозир ман шумо як видео мемонам, шогирдои ман рафта экзамен спурдаган, тамошо кунед бинед. Ана бояд ҳайдигаша мемонам, чӣ хел кор кардаги, дар кор дуромаган, ҳамохе шумо ранги ҳамиё тамошо кунед. Бирем соҳиби права бишен, кор кунед. Рӯзнома экскаватор. Ба тамошобинони канали Акаи Зоир, ман ҳаминҷа якмин шуда перваи экскаваторчикиро гирифтам. бародарои дигар бошад дар дурун гирифта истодам. Миннатдории худро ба Акаи Зоир мерасонам ки ба ҳамақа дастгирӣ моро дар ҳамон Тоҷикистон истода ғариб бачаҳоро дастгирӣ менамояд. Айна Акаи Зоирбой, раҳмат барои хизматот братан. Ба амрод мақсад мо расидем. Ин экскаватор колёсный. Чӣ гап дора бо? Хайра дигар ягон ҷои бариш нестай. Кор даём, короче говоря. Раҳмат братан барои хизматот Акаи Зоир. Зинда бошӣ. Ана чӣ мегам бо? Хайда хизмати зиёд дигар намешава, ягон кас кадаги неста дар ҳаёт шумада. Бош Акаи Зоирбой. Ина братан кор даем уже. Я сторика калонда пафти амона. Пахат кадесим, короче. Зинда бош Акаи Зоир. Yigit.